шинос шавед. Калибри оилаи паррандагони хурдтарини рӯи замин. андозаи ин паррандагон аз 5 то 22 сантиметр ки обши 350 намуд мебошанд ва дар сарзаминҳои Америка васеъ зиндагӣ мекунанд. бисёртар калибриён размерашон аз 6 то 12 сантиметр буда ва вазни миёнаашон 3-7 грамм мебошанд. аз ҳама хурдтаринашон калибри замбурак ки дар рӯи замин аз ҳама паррандаи хурдтарин аст, аз нӯлаш то нӯги думаш 62 мм мебошад ва вазнаш 1,6-1,9 грамм мебошад. ҳама намуди калибриён нӯли дароз дошта нектари гул ва ҳашаротҳоро истеъмол мекунанд. калибрҳо қобилияти дар ҷои истодаашон парвоз кардану тобхӯрию манёвркунӣ ва ба тарафи ақиб парвоз карданро доранд ки ин паррандагон хеле тез қанат мезананд. аз рӯи намудҳояшон аз 10 то зиёда аз 200 қанат дар як сония мезананд ва худи дар парвоз суръати миёнаашон 50 км/соат мебошад. аз ҳама тезтаринаш калибта анни мегӯянд 98 км/соат мебошад. калиброн ба ҳисобҳои миёна 9 сол ва зиёди зиёд 17 сол умр мебинанд.